салом дӯстон, имрӯз мо дар бораи тӯи яке аз сарояндагони маҳбуби тоҷик ҳарф мезанем, ки дар санаи 8 августи соли 2022 баргузор гардид. тибқи маълумотҳо ва сарчашмаҳои интернете, ки дар сомонаи пресса.tg нашр гардидааст, овозхони шинохтаи кишвар сарояндаи ҷавон, умедбахш ва маҳбуби мардум Фараҳманд Каримов тӯй доштааст. ӯ дӯстдоштаашро ба занӣ мегирад. Фараҳманд маросими хонадоршавиашро дар яке аз тарабхонаҳои машҳури шаҳри Хуҷанд барпо менамояд. ӯ ҳамсарашро худаш интихоб намудааст. ёдор мешавем, ки Фараҳманд Каримов бо сурудҳои дилнишину ҷаззобаш миёни мардум шӯҳрат пайдо намудааст. ӯ ҷияни шоири халқии Тоҷикистон Озарахш мебошад. азизон, агар хоҳед ки дар бораи анами сароянда маълумоти пурратар дастраси шумо карда бошем, пас дар зер плюс гузоред. хайр азизон.